салом алейкум, дӯстони азиз. номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Видеообращени ман бародарое ки мебурӯянд каналҳои запри шинода дар эфирошон гап мезанед. қати як чумо уҷа худтон фаҳмиден кияи ӯ одам мард нест, як беномус одам ай. Иқбола гуфтесам. Номус надорад. Номуси мардӣ надорад одам. Ӯ номард ай. Як курнамак одам ай. Блогер одам ай. ӯ оппозитсия бошад ки бибурӯ қачи гап занӣ. дӯстони азиз, шуморо гапзанӣ намемонад. ӯ барои просмотри кисаи кор орад. дидесамо мебурӯен ғосона мекушад. Любой гаптон гуфтесай. Неки як хеле ганда беномусӣ. Мебурӯй бо изона кашида акаш мегӯй. Як хеле қачи гап мезанӣ, как будто язнат боша. Ман як корҳои як хеле сахт недоволӣ ҳастам. Просто корҳои ки мо кардесем ақиб кашондесем. Дидесем чӣ хел каналҳошонро шикаст додесем. даже қати хакерон кор кардесем. Ба гуфта як хакер мега Исоқов Аюб дар эфири ҳами чумо 83% против ҳастанд. Мо мехоҳем ки шикаст битем канала, неки мебурӯем. Намедонам барои чи шумо и чуморо тамошо мекунед. Хакер мегӯяд ки 83% эфири ҳамин одамон против ҳастанд. ва якумаш мумкин нестай каналҳои запри шинода бибурӯен гап занед. як хелет мебурӯй гардан таишон метӣ, дӯст таишон метӣ, шикам таишон метӣ. Просто айб аст. Айб. худтона мард ҳисоб кунед. агар ман медонам ки шумо мард ҳастед. бале ман медонам ки шумо мехоҳед минени худтона гап занед, не ки чумо намемонад ки шумо гап занед. ранг намуди чуморо нигоҳ кунед. дӯстони азиз, ама хафа нашед. мард бояд қати мард бояд гап занад. шумо ҳамин одама мард ҳисоб мекунед, як хеле акаш мегин. айб аст. нахоҳед як одами чуморо ака бигӯй. ман бисёр недоволен ҳастам.